Normal подписчикой канали Рали Капитал да бародаро хушоме мурани хабари нав салом алейкум аввал шайх да дори худо директори татиҷия ният цаграчамро убрат кардана ине ки кор дуарор намегирам вали намешава барои кишигонаи парвардигор ман канали хидмат дорам ама мухлисо дози ҷая апрос мешава ки Ралик Official ё Rap-TG мумкин номи видео ҳам тарӣ шавад. Конечно, Ралик Official барои ки ҷойда ки хидам директорам хидам ҳама чиз да соҳибам даже да просмотромам ҷомада беҳтара ё ки ҷойда ки мара мегирам просмотрома нажимат мекунанд мара дига кас мегзара ма бе таъриф ма ҳаёт дега пана гуфта будам дани момент ма мода даем дареб барои ҳам қадар нажимат кардем просмотрои мара хотя бы пускай ҳошон якаме ки бояд ман поё нишон намебинам ба худо ман ҳам қачизда қоил мешавам ки ман халқашам мегзарам ба худо уре пахтарам да ютубам барои чи барои ки да 3 рӯз 35,000 просмотр да ютубам шидага чи ба 9,000 да чизи шидага чи ба лайкш камай 100 та ман як чизода уже фикр кардам қатъи продюсерам чақчақ кем ки TNT Music вай уже медонада нашод компютер мара гуфт вай нажимат кардем гуфтага так что гатано ман гуфтанем ки шайх панод ба худо та ёдат наброр ки канламу репортал ба ҳамин чизои реперо яъне ая ҷумла як шохчашани ман ҳастам ки ҳамуқа хестагӣ буд ютубу дуқа ба қувватай ё сайтам уқа ба қувватай ятаятан агар ҳам химо рафтам дидем ки ҳеч кам мемонӣ як чизара ёдат наброр то ома буди пеши ман фристайл якам маза агем да офиси то видео кардем ну ту бо хестай охидаи хеле коро кардасти намедонам подлизагӣ дори ба фикри ма дар интернет ҳам уже маълуме даже дар видео уже хитата нишон додасти уже как тамара қайта нафори последни время ҳамкорӣ кардан мара трек маярия пафта удалит кардагӣ нестан мухлисои ма зих нашед ман худам занг зудам ки ман зеби панҷум ҷонистам треки мара удалит кард ё числаша лишка гуфт тамом ай ҳамин рӯз иборатан да сайти rap.tg ралика наковен мухлисои ма кадоме ҳаста ина лишнавара амад мекна гапма мегира илтимос rap.tg надроен мухлиси дигаро бидроед ман корто надорам кадоми канали ма дай треки мара гӯш мекна рес прора илтимос надроен мара наковен барои ки ман дар Ралик Official ҳами як шохчарам бишканам пускаям шохча мабошам не ки дар канали худам бисабзанам шохча мефурам бародарам ай дарахти калони репортал мехом биканам зиён ганда расондестай ҳами дори худо худи шайх ганда зиён расондестай ин кора намедонам барои чи кардестай ну мада дар кор нестай суми репафташам ё дар канали ӯ будан тамошо кардани мухлис мара беёрани мешносам берептиҷи рани гуфтанем трекои нав ай сомонаи TNT Music.com сомонаи нав ки продюсери ма кушодагиай да ҳамин мепартоем mp3-ра ва дигар видео клипҳо навигариё ё пешаи трек ягон сиёмкача мекунем дар студия ҳамаша канали худам Ралик Official мегирем rap.tg панод 800 сол ба худо мухлисон қатъи мо мерем сини